сарҳад яке аз рукнҳои муҳими давлатдорӣ буда муҳофизат ва ҳимояи он вазифаи муқаддаси ҳар як сокини ватандӯст дониста мешавад. хусусан дар шароити имрӯза ки кишвару гурӯҳҳои манфиатҷӯ, ташкилотҳои террористию ифротӣ алоҳида ҷавонони ногоҳро раҳгум зада бо мақсади ноором сохтани вазъияти ҷамъиятӣ ва халалдор сохтани ҳаёти осоиштаи мардум истифода мебаранд, бояд робитаю ҳамоҳангӣ байни аҳолӣ ва ниҳодҳои қудратию мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар самти ҳимояи марзубуми ватан тақвият дода шавад. зеро новобаста аз ваъдаҳо ва эълони кафолати ҳифзи сарҳади давлатӣ аз тарафи баъзе кишварҳо мусоидат ба террористон ҷиҳати убури марзи давлатии тоҷикистон афзоиш меёбад. субҳи 26 апрели соли равон 2 нафар аъзои шабакаи байналмилалии террористӣ бо мақсади анҷом додани амалҳои тахрибкорона хатти сарҳадро дар минтақаи муҳофизатии дидбонгоҳи сарҳадии 11-уми отряди сарҳадии Дарвоз воқеъ дар деҳаи дашти Язғуломи ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон убур намуданд. зимни гузаронидани амалиёти муштараки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ террористон безараргардонида шуданд. дар ҷои ҳодиса 2 автомати калашников, 2 тапончаи 3 соли хориҷӣ, 8 норинҷаки дастӣ, 12 тирдон бо тир, 19 баста моддаи тарканда, 2 воситаи махсуси алоқа ва 2 телефони мобилӣ ки ба террористон тааллуқ доштанд дарёфт карда шуд. новобаста аз он ки гурӯҳҳои террористӣ ва наша ҷаллоб роҳу усулҳои қочоқи маводи мухаддирро аз хоки Афғонистон ба ҳудуди Тоҷикистон истифода мебаранд, аммо кормандони сохторҳои қудратии кишвар бо дарки масъулият ва маҳорати баланди касбӣ ба ин табоҳкорон имконият намедиҳанд ки мақсадҳои ҷиноятиашонро амалӣ созанд. 28 апрели соли ҷорӣ соати 1:30 шаб гурӯҳи мусаллаҳи қочоқбарони трансмиллии иборат аз 8 нафар таҳти роҳбарии Доди Худо, Нодир Шоҳ ва Заби валади Муҳаммад Сахӣ, сокинони қарияи Қалъаи Барпанҷаи вулусволии Шуғнони вилояти Бадахшони Афғонистон бо мақсади қочоқи силоҳу лавозимоти ҷангӣ ва маводи мухаддир дар ҳаҷми махсусан калон хатти сарҳади давлатиро дар минтақаи муҳофизатии дидбонгоҳи сарҳадии 9-уми Тишори отряди сарҳадии Хорух убур намуданд. қочоқбарон ба амри марзбонони тоҷик дар хусуси таслим шудан итоат накарда аз силоҳҳои гурӯҳӣ оташ кушоданд. ҷинояткорон ба оташи ҷавобӣ тоб наоварда маводи мухаддир ва силоҳу лавозимоти ҷангиро дар ҷои ҳодиса партофта бо истифода аз сорикии шаб ба тарафи Афғонистон фирор карданд. 3 нафар ҳаммаслакони қочоқбарони афғон аз ҳисоби шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон Саидманзаров Нидо Сайфуллоевич, соли таваллудаш 1993, зодаи деҳаи Ёмчи, ноҳияи Шуғнон, сокини шаҳри Хуҷанд; Домуллоҷонов Эмин Амирович, соли таваллудаш 1982, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Бустони вилояти Суғд ва Саид Мурсалов Навраз Саидмусоевич, соли таваллудаш 1987, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ки иштирокчиёни бевоситаи ин муомилаи ҷиноятӣ мебошанд, дастгир карда шуданд. аз ҷои ҳодиса 45 килограмм маводи мухаддири сахттаъсири нави героин, 1 адад автомати калашников бо 4 адад тирдон, 74 дона тир, 1 адад дурбини махсуси назорати шабона, $10,000 дарёфт ва мусодира карда шуд. санаи 27 апрел бо маслиҳати пешакӣ соатҳои 10-11 шаб бо рӯидин вохӯрдем ва ба ман гуфт ки ҳамин начное видение ба ҷои муайян монам ва вай омда худаш мегираду давом мекард корам. соати 12 бар 1 шаб афғоно гузаштанд, наркотикро монда, яроқ қатӣ буд, ҳамон автомат қатӣ. ин вақта ман қатӣ эмин самти боло мерем, ба боло мебурам ба умеди ки дазор дидан чӣ гап мешавад. торик буд, маълум набуд ягон чизо, не ки овози тирқу шушнавида шуд. кормандои амният дазор мебуроянд ки нодиршо ай пинҳонӣ ҷон мезананд. 27 моҳи апрел ман ай кулмафр омадам, тахминан соати 5 ё 6 ҳамин хона дарасидам. я мошини зафираи сеёҳ уҷо мондагиаш регионаш 02. ман вая дидам, фаҳмидам ки нидо ваёра гирифта гуфта ки ман ҳозир мерам инора абмей мекунам,
بورا میگیرم میبیورم میتیم میبریم. оид ба ҳолатҳои мазкур бо дастрасии моддаҳои 32 қисми с 104 қисми 2 бандҳои а з и м 179 қисми с бандҳои а ва г 195 қисмҳои 2 ва с 200 қисми 4 банди г 289 қисми 5 ва 335 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. зимни гузарондани амалиёти зидди террористӣ сокинони осоишта зарар надиданд, вале мутаассифона ҳангоми задухурди мусаллаҳона бо қочоқбарони афғон як нафар афсари сарсупурдаи ватан ба ҳалокат расид. боиси таассуф аст ки сокинони алоҳидаи ҷумҳурӣ ба қадри зиндагии орому осуда нарасида ба умеди дастрасӣ ба дарёфти пулу моли муфт бо террористон ва нашаҷалобон ҳамроҳ шуда даст ба ҷиноятҳои вазнин мезананд. бо ин аъмоли нангин худу пайвандонашонро дар назди ҳамдиёрон шармсор месозанд. ҳар як унсури ҷинояткор бояд бидонад ки дар сурати бо қасди душманона вайрон сохтани марзу бумии тоҷикистон ҳатман посухи сазовори қонунгузории кишвар ӯро интизор аст. сокинони ҷумҳурӣ дар навбати худ бояд мутмаин бошанд ки низоми сарҳади давлатӣ аз ҷониби сохторҳои қудратӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ содиқона ва ба ивази ҷонашон муҳофизат карда мешавад.